Аминка, поприветствуй тети. Тетям привет скажи. Спать. Спать хочет. Вот сюда надо будет цветочки посадить. Там белкос, мы почти приехали. Земля уже шикарная. Мгм. Сюда надо будет принести. И вот эти вот осенние. Ассаламу алейкум. тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Шод аз он ҳастам ки имрӯз бо шумо суҳбат мекунам. Чӣ хеле ки ҳамагон дида истодаед, ман аз сафар гашта гашта боз омадам ба хонаи худам. Худоро шукр. Агар ото мабинед духтаро, чӣ хел шумо духтарои азиз, саломатиҳотон хуб, кору бор, зиндагитон, корҳоятон дар ширкати атомӣ чӣ гуна пешрафта истодааст? Духтарои азиз, духтарои командаи ман, духтарое ки аз дигар командаҳо пайваст шуда тамошо доранд эфири моро, тамошобиноне ки эфири моро тамошо мекунанд, влогҳои моро пайгирӣ мекунанд, онҳое ки нав пайваст шуданд, хушомадед мегӯям. духтарои азиз, хостам имрӯз хати шумо эфир барои ана ҳамин зебогия нишон диҳам. Кам мебошадам шумоя табатонам болида гардонам. дина духтаро, ман омадам аз сургут, худоро шукр. ана ҳамин хел агарота зебогиша дида беҳад шод шудам. ва ҳозир беседка ман нишон метиҳам духтаро, беседкаям ҳамин хел ҳолати тобистонива гузарондем. инҷа бошад ҳамсоямо забор карда истодааст, полностью забораша нав карда истодааст. ина духтарои азиз, гулҳои ман, либосоя омада шуштем. инҷа ваҳи бачаҳо барои бозӣ батут. ана ин гулҳои ман духтарои азиз, ана ин ромашка. ина духтаро гулҳоя бинед чӣ хел зебо шудагӣ. ана инам гули ромашкаи ҳарранга. инҷаям ромашка духтаро. ана ин турецкий роза. Гвоздика, то есть турецкая гвоздика. ана ин алафа тоза кардем, алафои клубникая. михел духтарои азиз, духтарон насед ки чӣ хел барои шумо агароти ман, ана ин гулҳои ман чӣ хел шукуфтагӣ духтаро. инам ромашка, турецкая гвоздика. ана ин пионҳои ман духтарои азиз, бинед чӣ хел шукуфтагӣ пион, аҷоибот. худамам ҳавасам омад духтаро. Лиз, ты не полила вот это вот папоротник, полей пожалуйста. ана ина бинед. ана духтарако, вақти сургут рафтанам тамоман ҳоли даже ҳаракати шукуфтан набуд. ана ин гулҳо ана михел хелғура мегӯянд, чӣ мегӯянд, ами хел вай кардагӣ буд барои шукуфтан. убайдулло насриддинов, хеле хуб, офарин. куҷо ба хона ба ана ин помидорҳо. ина духтаро папоротника бинед. ана ин беседкаам духтаро, ҳозир аз дарун нишон метиҳам.
пластинка хон қати Амина. На Аминка. Что, дочь? Капюшончик одень. На, духтаро. Духтарои азиз, ина беседка мабинед. На беседки чӣ хел барои шумо беседка. Инҷа ҳамаи зеленоя даравидем. Акнун бояд боз кабутӣ кунад. Унҷа пудиная ҳамаша об додем. Инҷа бошад садбарг, гули садбарг нами хел шукуфтаст. Духтаро ина бинед зебогия. Ана ин тобистон тематикаи офтобпарасткатӣ кардам. Беседка анами заминаша бояд краска кунем, лекин бо фикр карда гуфтам краска намекунем, ки краскаш мехезад сразу. Духтарако. Инҷа пудина қуқ шуда истодааст. Имрӯз бояд гирем. Ана духтаро. Биёед ҳама каса беседкаи мо иншоалло ҳафтаи оянда сумалак мепазем. Биёед хонаи мо сумалакпазӣ духтаро. Ният кардаги будам ки сумалак мепазем. Ана сумалакпазӣ мекунем. Онҳое ки наздик ҳастанд биёянд. Дар рӯи стол скатерт буд, дастурхон, клеёнка ҳамаи чӣ дораду гирифтам, то ки шамолу ҳамин ваёва беҳтараш ки стол бе ҳамин клеёнка истад. Так, ин куҷо ба нафаҳмидам. Ин хонаи мо ба Убайдулло Насриддинов. Хонаи ман, агароти ман, анами хел зебо кардагӣ. Шаҳри Медногорск ба Оренбургская область. Яъне вилояти Оренбург. Анами хел зебогӣ. духтарое ки дар эфир ҳастанд, поделиться кунед бо группаҳотон, то ки бисёртар просмотр шавад. чӣ қадаре ки просмотр зиёд шавад барои худатон, духтаро пешравии худамон, пешравии группамон. Касе ки айни ҳол, айни замон тамошо дорад эфири моя, нависед духтаро ки аз куҷо ва номатон чист. Илтимос, айни замон 11 нафар. Убайдулло Насриддинов, салом аз Тоҷикистон. Ҳазор раҳмат Убайдулло барои активатон, барои навиштанатон, барои активатон, барои салом доданатон. Саломат бошед. Ва алейкум салом. духтаро лайка пахш кунед. духтарои азиз, ҳозир мехостам оиди кори ширкати Атоми боз ҳам ҳамроҳи шумо суҳбат кунам. Онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, ба ширкати бонуфузи Атоми марҳамат, ба командаи ман духтарои азиз марҳамат номнавис шавед. Як ҷоя ҳамкорӣ мекунем. ана духтаро зебогӣ бинед, гулҳои зебогиша бинед. Ман дар республикаи Хакасия, город Абакан, беҳтарин город Абакан. Як филм ҳаст аз ҳамин шаҳри Абакан сиёмка кардагӣ. Самсунг салом ва алейкум салом. хушомадед ба эфири мо. Онҳое ки нав пайваст шуданд, хушомадед мегӯям. духтарои азиз, онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи Атоми номнавис нестанд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. Рақамҳое ки дар рӯи экран мегузорам рақамҳои
телефонии духтарои командаи ман. Бисёр менависанд ба анами рақамҳо, мана мепурсанд. Духтаро марҳамат, рақамҳои мана метиҳанд духтарои ман. Рақамҳои мана метиҳанд, агар хоҳед ки қатъи ман суҳбат кунед, марҳамат. Ман доимо барои суҳбат тайёр ҳастам, барои муошират, барои оиди кор маълумот додан ман доимо тайёр ҳастам. Так. имрӯз рӯзона эфир карданӣ будам духтаро, натавонистам. Чӣ хеле ки гуфтам, шаб дер омадем аз Сургут, через шаҳри Орск омадем. Аз Орск боз мошинкати додарам овард то хоная, 1 соат раҳ аз Орск. Барои ҳамин дери баъд шуд. Хона омадем, хона меҳмоно хабаргирӣ омаданд, меҳмоно буданд, зани додарам, келин, ҳама каса, дугонаҳоам омадагӣ буданд. Ина нав ҳамашонро гусел кардам. мо бо оилам дида истодаем, шумо ба салом гуфта истодан. Ҳазор раҳмат. Барои оилатонам саломи гарму ҷӯшон бо иди қурбони гузашта ҳамаи шумоёнро табрик мекунам. ҳамватанони азиз, ҳамзабонони гиромӣ, ба ҳаматон хонаободӣ хоҳонам. сиҳатмандӣ, хонаободӣ, хушбахтиҳои беназир хоҳон ҳастам. доимо дар хонаатон хандаи кӯдак, дар хонаатон фаровонӣ бошад доимо. ассалому алайкум апай Рудобаҷон, чӣ хел шумо? Сиҳату саломат рафтед ми пеши фарзандон? Ва алайкум салом Мутрибаҷон, худоро шукр, раҳмат, омадам сиҳату саломат. Шаҳноза Аҳмадова, хоҳараки беҳтарини ман, хоҳараки чаққонаки мақсадноки ман, беҳтарин. Ва алайкум салом. мо аз шаҳри Ваҳдат. фаҳмо, шумо зодаи шаҳри Ваҳдат ҳастед, айни замон дар шаҳри Абакан муқимӣ шудагӣ ҳастед. фаҳмидам. саломат бошед. куҷое бошед, саломату сарбаланд бошед. номбардори ватани азизамон, тоҷику тоҷикистониён бошед. раҳмат апаҷон, Шаҳноза навиштан. ассалому алайкум беҳтарин Назира. ва алайкум салом Назираҷон. Ина шумо ваян беседка ма нишон диҳам. Ина уже летний варианти тобистона шудаги беседкаи ман. Так. аз шаҳри Сургут салом. Саломат бошед Шаҳнозаҷон. Рахмат, саломат бошед. Вы самая счастливая семья. Желаю вам здоровья, счастья и удачи вам и вашей семье. Спасибо большое, спасибо. И вам всего хорошего, благополучия. аз ватанамон Тоҷикистон салом апаҷон ба пеш. Назираҷон, хоҳари гиромӣ, ҳазор раҳмат. салом Рудобаҷон, беҳтарин рӯзгори ободу осуда орзумандам. ҳазор раҳмат. Иброҳим Ҷалилзода, инам яке аз духтарои командаи мо. саломат бошед. барои шумо ҳам хонаи обод, хушбахтиҳо хоҳон ҳастам. ҳамаатона бо иди қурбони гузашта табрикот мекунам. ман Бону. апаи Бонуҷон, беҳтарин апаҷони азиз, саломату сарбаланд бошед. муваффақ бошед дар ҷодаи коратон. зани беҳтарин ҳастед, зани мақсаднок, зане ки ягон баҳонаҷӯӣ накарда кор мекунад. танҳо пешравӣ, танҳо ҳаракати ҳамин команда сохтану пешравӣ кардан беҳтаринед апаҷон. духтаро лайка пахш кунед. айни ҳол 9 нафар ҳастанд. 9 нафар кани нависанд. 3-4 нафарашон навиштанд ки ина апай Бонуҷон, Шаҳноза, Назира, 1 нафар аз шаҳри Абакан,
шумо беҳтарин мотиватори мо, спонсори беҳтарин. Саломат бошед апаҷони азиз. Бояд спонсор мотиватсия диҳад, ақаллан мотиватсия додан тавонад. Мутриба ҳама ба пеш, атомӣ ба пеш. Саломат бошед мутрибаҷон. Наомадед ҳамон рӯз охирон рӯзи вохӯрӣ наомадед шумо. ба фикрам кор доштаед. духтаро гуфтанд ки натавонистед омадан. аз сургут камтар дуртар ба зиндагӣ мекунед, барои ҳамин натавонистед. на духтарои азиз, апаи бонуҷон, мутрибаҷон, шаҳнозабону биёед хонаи мо. ана ҳамин беседкаи барҳаво ба мешинем. ана ҳаминҷа беҳад ҷои истироҳатӣ хуб аст. ана ҳамин хел духтаро, ман чӣ хеле ки медонед, кори хонамам мекунам, дар атомӣ корам мекунам, ҳама чиз ба успед мекунам. вақте ки кори интернетӣ аст, хубиш ҳамин аст ки вақту соата худатон интихоб мекунед духтаро. Так, Абри Болтаева. Адри или Абри? Адри. Добрый вечер, как у тебя дела, солнышко? Добрый вечер, спасибо, все хорошо. ана ҳамин хел духтарои азиз. чӣ хеле ки гуфтам духтаро, вақте ки кори сетивой кор мекунӣ, ҳамин хел монанди ширкати атомӣ, корое ки вақту соати муайяни корӣ надорад, шумо худатон вақтатонро интихоб мекунед. марҳамат биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. дар як шабонарӯз масалан 24 соат бошад. аз ана ҳамин 24 соат шумо 1 соаташа ё ки 1.5 соата интихоб мекунеду бо ана ҳамин 1.5 соат кор мекунед. уже вақте ки 1.5 соат вақтатона барои ана ҳамин коратон сарфа кунед духтаро, мебинед ки албатта ки результати хуб мегиред. манам ҳамин гуна ҳастам духтарои азиз. кори хонаам мекунам, чӣ хеле ки дидед, агарот мекунам, хай кам бошадам. нигоҳубини агарот беҳад душвор аст. шабу рӯз бояд меҳнат кунӣ. қати фарзандо, ҳама каса қати келин ҳаракат мекунем. ҳамин агароти майда як ба як ҳаракат дорем ки ягон ҳамин ҳосили кам бошадам гирем, ё ки ҳамин гулҳоям нигоҳубин кардан дар кор духтаро. ва ман вақт ҷудо мекунам барои ҳамин корам. видео мекунам, ҳатман қариб ҳар рӯз ҳаракат мекунам, ё ки як рӯз пас видео мекунам, эфир мекунам, то ки оиди кор маълумоти зиёдтару бештар диҳам. баъдан барои худам мақсад гузоштае ки ман ҳар рӯз бояд кори рӯзи худама бо эффективно гузаронам, яъне ки бо ҳамин духтарои командам ҳамкорӣ кунам, маслиҳат кунам, обучение гузаронам. хулас ана ҳамин хел духтаро, ҳаракат кунед, мешавад. апаҷон, ин гулҳоро ҳар каса парвариш кардан наметавонад. раҳмат шумо. ба саломат бошед. если можно, один вопрос. можно, конечно, задавайте вопрос. ассалому алейкум духтарои атомӣ сози ҳамакасару добаҷон сози хуби фарзандот соз. ва алейкум салом апаи фазолаҷон, хуш омадед ба эфири мо. худоро шукр, ҳама хуб. идои гузашта кати табрик апаҷони азиз. ҳозир ҳамин як одам саволои бемаъни досодаст, ҳамин одама удалил мекунам. У нас сайт не для знакомства. Я прошу прощения, конечно. Полным-полно сайтов для знакомства. Это сайт для работы у меня. Эта площадка не для знакомства. Ассалому алейкум апай рудобаҷон, созен хубен фарзандо созан Робия Нурова. Ва алейкум салом, худоро шукр. хуб, раҳмат. шумо хуб ҳастед?
духтарое ки нав пайваст шудан, биёед барои шумо як бори дигар агаротама навор кунама. Духтаро, ина духтарако, инҷа хонаи ҳамсоя забор карда истодааст. Имрӯз пагоҳ забораш мешавад. Ана ин духтаро гулҳои садбарги ман. Ассалому алайкум устоди азиз, нағз рафта расидед. Аз дидоратон, аз гуфторатон шодем, беҳтарин чун ҳар вақта. Ва алайкум салом апаи Раноҷон, апаҷони азизи ман. Худоро шукр, хуб омадам. Шумо чӣ хелед апаҷон? Сургут чӣ хел? Бемо. ина апаҷон агароти ман. ана духтарако, беседкаи бар ҳавова биёед. Духтаро марҳамат, ҳафтаи оянда сумалакпазӣ биёед. Апаи Раноҷон биёед. Ина гулҳои ман апаҷон. Просто приятно смотреть. Чисто для себя. Ана унҷа сирень ҳаст. Ана ҳамин хел. апаи Раноҷон, шумо ҳамчун гулшинос кани баҳо диҳед агароти манба, гулҳои манба. ана духтарако, дидед? ана ин рамашкаҳои ман. нависед духтаро, чӣ хел агароти ман барои шумо. ина ин турецкая гвоздика. Бинед зебогиша, духтарои азиз. Красота вообще. Сказочная. ҳамсояи ман баромад, ҳозир бо додзанӣ телефон кати сар мекунад. шумо омадед, овардед гармиҳо, леки рафтед, гармиҳоро бурдед. ҳаво хунук шуда, апаи Раноҷон? рӯхшонаям занг зад, гуфт ки ҳаво беҳад хунук шуд. ина духтарако, дидед зебогиро. ана ина ҳозир мегирам, як ҷои намоён ба мемонем. ана ҳаминҷа мемонем. ина духтарако. беҳтарин хоҳарҷон, лучше не бывает. Саломат бошед апаҷони азиз. тарафи мо гарм беҳад, муҷиба навиштан. Анас ҷон, ассалому алайкум. апаи Рудоба, беҳтарин зан ҳастед, дастатон гул аст, атомӣ ба пеш. ва алайкум салом, саломат бошед. ина духтарако. ина духтарои азиз. ана клубника. Клубникаҳоя бинед. Огорочей майдаҳак. Я думала, мои цветы красивые, оказывается, ваши лучшие. Офарин, умничка. ҳазор раҳмат апаҷон барои баҳои баландатон. ана духтаро. апаи Раноҷон, муҷибахон, Шаҳноза, ҳаматон биёед духтарои азиз хонаи мо барои сумалакпазӣ. ана инҷа алафа ҳар рӯз тоза мекунем, лекин всё равно ҳаст, кам алаф ҳаст. апаҷон, гулҳоятон чӣ хел хушрӯ, ҳавасам омад. беҳад гулҳо хушрӯ шудагӣ. ана михел духтарои азиз. айни ҳол 20 нафар тамошо доранд. духтаро лайка пахш кунед, то ки просмотр зиёдтар шавад. Мадина Донаева, салом апаҷон, мошолло чиқа зебо. Ва алайкум салом хоҳари азиз, саломат бошед. хуш омадед ба эфири мо, онҳое ки нав пайваст шуданд.
офарин Рудобаҷон, ин буғ не биҳишти рӯи ҷаҳон желания пайдо шуд, ҳатман меравам. Биёед апаҷон, ҳатман биёед, мо шуморо интизор ҳастем. Ман беҳад меҳмондӯст ҳастам. Ман нағз мебинам, хонаи мо доимо меҳмон ҳаст. Хонаи манба доимо меҳмон аст. Мо хонава мисол қати келинам, писари калоним, ҳамамон 9 нафар бошем, қати Амина 10 нафар бошем, доимо плюс 4 нафар ҳаст хонаи мо, доимо 15 нафар 14 нафар ҳаст. Шаҳноза Аҳмадова, биёед хоҳарҷон, шумо ваъда дода будед ки через Орск, Тоҷикистон меравед, хонаи мо мебиёед. Биёед ҳатман, ман шуморо меҳмондорӣ мекунам. Рустам, у меня эфир. Ну, правильно, дамгир. Так, иншоаллоҳ мерам апаҷон. Салом апи Рудоба. Камтар дар бораи равиши нави кор дар компанияи Атомӣ гап мезадем. Духтаро, дар бораи кор дар ширкати Атомӣ айни ҳол доставкаҳои оҳиста оҳиста ба роҳ монда истодаанд. Ба пурагӣ не. Ман мисол дурӯғ намегум, шуморо фиреб наметкунам. Айни ҳол камтарак мушкилиҳо ҳаст оиди доставкаҳо. Лекин мо мушкилиҳоя бартараф карда истодаем. Албатта ки спонсори болои мо хосият ёра ва ҳамаи кӯшишу ҳаракаташон барои ҳамин доставкае ба роҳ мондан, ҳамаша ройгон кардан. Кам кам оҳиста оҳиста мешавад. Духтаро, айни ҳол через Қирғизистон глобалиҳо метавонанд заказ кунанд. Оиди программа, духтаро, барои регистратсия кардан эмайл мепурсад. Ин баям камтар сабр мекунем. 1-2 рӯз ин строкае ки эмайла мепурсад, инам нест мекунанд. Инам яъне ки аз вай мегиранд, аз условияи регистратсия мегиранд. Шумо метавонед без анамин эмайл регистратсия кунед. барои ҳамин камтарак сабр мекунед, ҳамаш мешавад. Ассалому алайкум Рудобаҷон, шумо нағз қаҳавлитон, агаротон хушрӯ, гулҳои хушрӯ насибатон кунад. Шумо беҳтарин инсон ҳастед. Диля Шарифова, саломат бошед Диляҷон, саломату сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат барои суханҳои хубатон. ҳамин хел духтаро, оиди кор камтар сабр кунед. ҳозир мушкилиҳо ҳаст, ҳамаша ҳаракат дорем ки ҳамин мушкилиҳоя бартараф кунему. Регистратсия карданатон яъне ба қайдгирӣ осон шавад, шартҳояша осонтар мекунем. Яъне ки ҳамин эмайл бояд набошад. Эмайл кати душвортар шуда истодааст барои духтаромо регистратсия кардан душвортар. ҳамаш нағз мешавад духтаро, камтар сабр мекунем. Так, миннатдорам. Ташаккур ҷони апа. Саломат бошед апа ҷони азиз. Диля Шарифова навиштагӣ. Ташаккур барои комментҳои хубатон. Барои ҳамин духтаро камтар сабр мекунед, саросима нашавед ки кор шартҳояш душвор шуд. Гуфта бисёриҳо личкам медароянд. Не духтаро, ин шарти душвор не. Эмайл ҳамаи кори ситивой ба вақти ба қайд гирифтан ба эмайл мепурсанд. ин ҳолати нормалӣ. ҳамаи данниҳои худатон ки регистратсия мекунанд, ягон одам дахолат кардан наметавонад баъд барои регистратсияи шумо. яъне ки ҳамаи эмайл, ҳамаи паспортни данниҳотон ки регистратсия мешавед, дигар ҷова повторни перерегистратсия ё ки шумо ягон кас фиреб кардан наметавонад. ана ҳаминаш хуб. кори Атомӣ, кори кореягӣ духтаро, ана ҳаминаш хуб ки ҳамаш дар назорати, зери назорати давлат аст духтаро. раҳмат апаш барои маълумот. Саломат бошед. Саломат бошед духтарои азиз. хай духтаро, 6 нафар монд эфир ба, ина 15 нафар шудан бо. барои ҳамин духтарако аз пайи кор мешавем. медонед боз дар ҳамин ҷодаи кор саволо зиёд мешавад. оиди одам ёфтан гӯем, михел забони оди кати биёед гап мезанем. оиди одам ёфтан. духтаро, ҳаматон хушрӯ структуратона бенед. бисёриҳова одамашон ин линияшон баям 50 масалан вай линияшон баям 50.
ана ҳамин одамотон ки қаттишон суҳбат кунед, кор ба медароянд, ҳаракат мекунанд, уже иннно задагӣ, уже глобалиҳо кор карда истодаанд. ҳозир ман шуморо як история нақл мекунам. ана ҳамин вақте ки ман шаҳри Сургутба будам, мо қати апаи Раноҷон мастер Шаронскай розы, ами Людмила гуфтаги як занак оце дорад, мастер Шаронскай розы, духтаро 800 нафари одам дорад дар ду линияш мастер Шаронскай розы шудагӣ. ин дар бораи чӣ шаҳодат медиҳад? Дар бораи он ки қати одамош ҳамо занак кор мекунад, қати одамош доимо дар тамос ва результати хуб мебинад. ба ҳамин хотир духтаро ҳаракат кунед, пешравӣ кунед. Ширкати Атоми ва кор духтаро ин реальна кори мешудагӣ. Ина ман духтаро худа ман ягон вақт дурӯғ намегум барои фоидаи худам ё ки барои як чизи намешуданӣ ман ягон каса фиреб намекунам. Ана ман худам, худатон ҳаматон шоҳид ҳастед. 15,000 та подписчик дорам. Анамин подписчикҳо ҳама шоҳид ҳастанд ки ман пештар дар дигар ширкат кор мекардам. духтаро бовар кунед, ҳолон ки як ҷо сафар баромадан ман успед намекардам балома харидам ба. Бовар кунед духтаро, барои он ки харидҳои ҳармоҳа, харидҳои маҷбурӣ барои чӣ? Вақте ки харид намекунӣ, то аз ваняд меғалтӣ. Ман наметавонистам духтарои азиз ягон кор кардан. Ба хотири ҳамин биёед бо мо кор кунед. Кор кори беҳтарин аст духтаро. Кор кори ҳақиқат, яъне реальный, забони русӣ ки гӯема. Ба хотири ҳамин духтарои азиз биёед бо мо ҳам корӣ кунед. хай духтаро, ман келинам кати писарама хонашон гусел кунам. Соҷида қати фарзандо буд, қати Рустам ман набудагим ба. ассалому алайкум. Чӣ хел зебогӣ, беҳтарин апаи Рудобаҷон, дастатон дарда набинад, одама дилашанда бошад, ҳамаш успед мекунад. Албатта интернет магазин навиштан. Соҷида всё? Уезжаете? Эфир у меня. Давай пока. Все, спасибо за все. Да, нет, тебе спасибо. Ушла. Давай, пока. Давай. Созвонимся, ладно? Созвонимся. Соҷида гусел кардам қати Рустам духтаро. ана Михаил духтарои азиз, барои ҳамин чӣ гуфтаниям, баҳонаҷӯӣ дар кор не духтарои азиз, ки ана кор ин хел буд, кор душвор. Не, ин кор ягон душворӣ надорад. Як ҷо рафта шумо мисол хамир намешӯред, хамирҳои калона объёмные, ё як ҷо рафта шумо пулшӯвӣ намекунед. ана ҳамин кори хонатонро мекунед, бо тарбияи фарзандон машғул ҳастед монанди ман ва кори худатонро пеш мебаред духтарои азиз. чихеле ки гуфтам, дар як шабона рӯз 24 соат бошад, ҳамин 1-1.5 соат вақта барои кор ҷудо кунед, уже дидед ки олам гулистон ба гуфти гапои кӯҳансоло. ана ҳамин хел духтаро, хайр. ҳазор раҳмат барои дастгириятон, барои эфир ба даромадагитон. эфирамона ба охир мерасонем. то эфирҳои оянда саломату сарбаланд бошед. ташаккури зиёд ба ҳамаатон.